Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видеои имрӯза, бародаро, 11 та хонаҳои фурӯшиянд, ки арзонам ҳаст, қимат ҳам аст, аз 60 ҳазор сомонӣ сар мешавад. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад, бародарои азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран. Видеои имрӯзаро, бародарои азиз, то охира тамошо кунед. Якум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Гулкорон д, 6 сотиқ замине, бародаро, д дар хонаҳои об, свет, мега, доимӣ ҳаста. Хона нормальный, ягон камбудӣ надорад. Ай роҳи калон 650 метр дур мебошад. Мега, бо хона савдо мешавад, 235 ҳазор сомонӣ ай нархаш, 235 ҳазор сомонӣ, бо савдо мешавад. Дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. Касоне ки, бародаро, харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дуюм хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, деҳаи Дарёбод, 6 сотиқ замине, се дар хонаҳай. Мега, об, свет дорад, документош саданд. Ина хонаро худтон бинед, нормальный хона, ягон камбудӣ надорад. Кухня, ҳаммом ҳаста, гирдаш забор ба семенблок гирифтагия, бародаро. Нархи хона 140 ҳазор сомониш мега, бо савдо карда мешавад. Касоне харидоре, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Сеюм хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи Румон, 3 сотиқ замине, се дар хонаҳай, об, свет доимӣ ҳаст, бародаро. Мактаби 12 дар наздикишай. Заминаш, бахшиш, 3 сотиқ не, 3,5 сотиқай. Документош саданд, торатхона, баня, ҳама чира дорад, ягон камбудӣ надорад. Нархаш 280 ҳазор сомония, бо савдо карда мешавад. Бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Чорум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Ина, бародаро, больницаи Сойча да пешай. 4 сотиқ заминай, панҷ дар хонаҳай, об, свет ҳаст, туалет, баня дорад, ҳамаи чи ҳастак, документош саданд. Ина ремонтош ҳоли тайёр кардагӣ нестанд, бародаро, ин худтон бинед. Нархша 295 ҳазор сомонӣ мега, бо савдо карда, мега, мешавад. Касоне ки харидори, бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Мега, соза, ягон камбудӣ надорад, фақат як ремонтча мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, тамом. Марҳамат, худтон бинед, бародаро. Панҷум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 4 сотиқ замина, бародаро, се дар хонаҳай, об, светш, мега, доимӣ ҳаст, як калидорам доштааст, кухня, баня ҳаст, ҳамагӣ 4 сотиқ заминай заминаш. Нархаш 249 999 сомония, мега, бо савдо карда мешавад. Об, светш ҳастак, ягон камбудӣ надорад, документош саданд. Ина, бародаро, худтон бинед, дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. Касоне ки харидори, бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хона хонаи хубае, мега. Шашум хонаи фурӯшӣ. Ина, бародаро, хонаи арзон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, 2 сотиқ замина, ду дар хонаро дохтагия, оли ремонт кардагӣ нест, ба семенблок дохтагия, бародаро. Нархша 60 ҳазор сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат. Ҳуҷҷат дорад, ягон камбудӣ надорад, об, свет дар наздикише постоянно ҳаст. Ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, 7106, марҳамат, занг занед, хонаро аз даст надиҳед. Ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Ина, бародаро, замини калони беҳтарини фурӯшӣ, 20 сотиқ заминай, ду дар хона рост кардагие, ки барои ба филм ҳуҷҷаткунӣ рост кардагие. Ина, бародаро, Воқеа дар маркази ноҳияи Айнӣ, деҳаи Айнӣ, дорои ду дар хонаҳай, 20 сотиқ заминай, об свет дорад, дар лаби роҳ ҷойгир аст. Арзон мешавад, иваз ба хона дар Душанбе, ба хона дар Душанбе иваз карданам мешавад, бародаро. Хона хуба, ягон камбудӣ надорад, мега. Нархша 550 ҳазор сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидоред, рақамҳо дар рӯи экрани шумои, марҳамат, занг занед. Ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар ноҳияи Ашт, 8 сотиқ заминай, се дар хона ҳаст. Срочно, мега, фурӯхта мешавад. Хонаи истиқоматиай, ремонтош, документош саданд, об светаш ҳаст, бародаро. Дар наздикишай имо, Вайбер, Ватсап 24 соат кор мена. Нархша 85 ҳазор сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидоре, бародар, антенни параболическийрам дорад. Касоне ки харидоре, рақамҳо дар рӯи экрани шумои, марҳамат, занг занед, аз соҳиби хона пурсон шавед нашуд документи, дигар чизошам бо. Нуҳум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар ноҳияи Ашт, деҳаи Бахмал, 8 сотиқ заминай, се дар хонаҳае ки ина бо антенни параболическийрам дорад, учочок антенни параболический. Срочно фурӯхта, мега, мешавад. Ремонтош нормальныянд, баня, туалет, ҳавлиш калони созай, мега. Дарахтҳои дусоларам дорад, мевадиҳанда. Арзон мешавад, свет, об дорад постоянно. Нархаш 85 ҳазор сомония, бо савдо мешавад. Рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Даҳум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, 5 сотиқ замине, бародаро, панҷ дар хонаҳай, об свет доимӣ ҳаст, ремонтош кардагиян садай, мега, ягон камбудӣ надорад. Бо сабаби фурӯхта мешавад, маблағ, мега, надорем, бародаро. Ина хонаро худтон бинед, нормальный ремонтош, об светш ҳаст, документош саданд. Нархша 600 ҳазор сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидоре, бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, 85 35 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. 11-ум хонаи фурӯшӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён, 7 сотиқ заминаи, ду дар хона, ҳавлии фурӯшӣ, мега, дорои ду дар хона, 7,5 сотиқ замин, об, барқ ҳамеша ҳастак, мега. Ина ҷаҳвариам дорад, бародаро. Нархи хонаро 220 ҳазор сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Ина худтон бинед. Касоне харидоре, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, марҳамат, занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад.